дӯстони ман кадоми падар модар дорад, кадоми хеши табор дорад дар шаҳри Екатеринбург, фаромӯш накунед, ба мо муроҷиат кунед барои ба шавҳар додан ё ки зан додан. Духтараке ҳаст дар шаҳри Екатеринбург, ки мехоҳад ба як писарбачае ки якум бор зан мегирад ё ки зан надорад, ҳамхона шавад, хонадор шавад, зиндагиро пеш барад, ба нафаре ки тайёр аст ки дар шаҳри Екатеринбург тӯю тамошо кунад. Агар барои шумо чунин зан дар кор бошад, марҳамат муроҷиат кунед. Дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Синни солаш 30 сола аст, духтари хона. Дӯстони азиз, дар шаҳри Екатеринбург, марҳамат, агар касе ки имконияти тӯю тамошо кардан дошта бошад, имконияти зан гирифтан дошта бошад, марҳамат ё дар комментария ё ки дар номерҳое ки дар болои экран дида истодаем дар ватсапи мо нависед. худо нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, боз ягон каси дига пайдо шавад, мо ба шумо хабар медиҳем.